рӯзи охирини омодагии тими наврасони то 17 солаи Тоҷикистон барои баргузории бозии даври сеюми марҳилаи гурӯҳии ҷоми Осиё низ паси сар шуд. даста дар ин рӯз тамринҳои худро пурра баргузор кард. Сараввал бозингарон ҳамагӣ омодагиҳои дастаҷамонаро доир карданд. Пас он дар идомаи тамринҳо даста ба хотири истифодаи вазъиятҳои стандартӣ бештар дар ин самт кор кард. вобаста ба ин ки бозингарони мунтахаби Эрон метавонанд дар қабати дуюм бо истифода аз қомати баланди худ фаъол бошанд, мураббиёни тоҷик футболбозонро бар муқобили онҳо омода карданд. сар карда аз иҷрои зарбаҳои ҷаримавӣ то зарбаҳои кунҷиву ҳатто партоби аутҳо дар тамринҳо иҷро гардиданд. мураббӣ дарвозабонҳо бошад бо ҳар як дарвозабон дар алоҳидагӣ кор мекард. дар давоми тамринҳо дарвозабонҳо аз гирифтани тӯб то баргардондани зарбаҳо ва бо зарбаи аввали худ ҳуҷуми дастаро оғоз карданро тамрин намуданд. дар умум ҳам истифода бурдани вазъиятҳои стандартӣ ва ҳам омода намудани даста аз ҷиҳати тактикӣ бар муқобили бозии мунтахаби Эрон ки онро ситоди мураббиёни Тоҷикистон таҳлил кардаву барои даста фаҳмониданд, омодагиҳоро диданд. дар умум имрӯз ҳам дастаи наврасон марҳилаи барқароршавиро пушти сар карда бозингарони ҳайати асосӣ интихоб гардиданд. ҳолати физикии бачаҳо дар ҳоли хуб қарор доранд. ҳама дар ҳоли баъд аз тамрини дирӯза, баъд аз ҳолати барқароршавӣ ҳама хуб гузашт. мо чанд марҳилаҳои барқароршавӣ дорем, хуб гузарондем. ҳоло ҳолати физикии футболистон дар ҳолати хуб қарор доранд. ягон танқисӣ дида намешавад. аз нигоҳи тиббӣ бисёртар ба мо муҳимтар аст ки ҳолати мушакҳои пойҳои асосан мушакҳои пойҳои варзишгарон хеле муҳим аст, дар кадом ҳолат қарор доранд. дар баъзеҳо дида мешуд баъд аз бозӣ ки мо тафтиш мекардем, як каме мушкилӣ буд. бозӣ ҳама хуб ҳастанд, ҳама барқарор дар ҳолати нормавӣ қарор дорад. баъд аз як рӯзи истироҳат, баъди бозие ки мушкил буд барои мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон бар муқобили Кореяи Шимолӣ, дубора ҳайати пурраи даста ҷамъ шуданд ва имрӯз ҳам машқҳои ҷисмонӣ ва ҳам машқҳои тактикиро дар якҷоягӣ анҷом дода истоданд ба хотири баргузор кардани рақобат бар муқобили тими наврасони то 17 солаи Эрон. хуб, чӣ гуна ки мо шумо медонем, мунтахаби Тоҷикистон ба имтиёз ниёз дорад то ин ки ба марҳилаи дигар биравад ва умедвор мешавем ки ҷавонони мо, наврасони мо метавонанд ғалаба кунанд. албатта ин бозӣ нисбат ба бозӣ бар муқобили Кореяи Шимолӣ осон нахоҳад буд, чаро ки аллакай даври охирин аст, даври ҳалкунанда ва наврасони мунтахаби Эрон низ ба хотири тими худро ба марҳилаи плей-офф бурдан бар муқобили мунтахаби Тоҷикистон то охир мубориза мебаранд. ёдовар мешавем ки даста бозии даври сеюмашро бар муқобили мунтахаби наврасони то 17 солаи Эрон баргузор мекунад ва барои рохати бозиҳои плей-оффи мусобиқа ва ҳамчунин рохати ҷоми ҷаҳон охирин талоши худро хоҳанд кард.